Салом алейкум мардум. Телефоно да висина нигоҳ кунед. Тамом ҷадвал телефон овардем бози. Телефонои Redmi набуд, телефонои Redmi овардем. Хонро тамом ҷабуд оварда дем. Одамое ки бисёр Samsung-ои A55 мебиҷан 55 овардем. A35 фақат сиёҳшон. Вайҷа бошад A15 телефоное ки бисёри бад мераванд. Телефонои Samsung A15 426, 628, 256 тага ҳамаш дар наличка дига омад. Ва иҷа бошад телефонои Redmi Note 13 Pro кадом памяти 856 тага. Бо иҷа бошад Poco X6 Pro 5G 856 тага. Я бошад телефонои A05. касоне ки приза буданд телефонои яъни телефонора бо охир овардемшон. Ва иҷа бошад як покрои кунема. Бози ҳамаша махсултон бошад инҷо мекунем. Мебинем ина. Телефони Poco X6 Pro телефонои игравоя одамое ки гирифтагиян шумо медонанд ки чӣ телефони бақувват аст. Телефони Poco X6 Pro процессор бошад 8300 Ultra 120 ГГц экран шкор экран AMOLED 64 мегапиксел камера 60 ватта турбозарадка дорад. 5000 мАч батарейка як рӯза мерасад. Дизайнаш 4 камера як tasvирка дорад. Фронтални камера 32 мегапиксел. Корпусат пластмас школи сиёҳ худаш дорад. Иҷа бошад 67 ватта турбо зарядка 60 ватта турбо зарядка дорад. Ва иҷа да як тайга телефони дигарам мекунем. Навозир бошад телефони Samsung A15 ро мекунем. Samsung A15 кадом памяти 856 тага шови кардам ҳозир 856 тага дар магазини мо чанд рубл месад? 18000 рубл месад. Телефон процессор Mediatek Helio G99 метавонед навигатор истифода барен, бозӣ кунед ҳам мешавад. Телефонои обични бозии обични печатки пале бошад iPad ҷои киштанак ва экран Super AMOLED кор мекунад. 5 мегапиксел камера дорад. Дадреи толка бошад кабел мешавад. Номерро дар рӯи экран метавонед магазини Риафон заказ кунед. Телефонои хонро ҳама моделҳо омадан ва дига моделҳо ҳастанд ба Tecno, Neose, Redmi асе телефонои буҷет яъни сар мешавад 8.5 то 150 та сар мераваданд iPhone-ҳо. Баротон вақт дорам.